ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки интизори ин навор буданд ва мехостанд ки ба суолҳои ҳуқуқии худ ҷавоб гиранд. бахшиш мепурсам ҳамун ба шумо анонсе ки карда будам, нав хона омадам, хона даромадам. заряди телефонамам хеле кам буд, дараб заряд мондаму ҳозир ки 70% гета заряд дорад. худо насиб карда бошад дар 30 дақиқаи оянда, 30-40 дақиқаи оянда дар хидмати дӯстон мешавем. аллакай ман телефони дастиро фаъол кардам. он рақамҳое ки шумо дар экранҳои худ мебинед, шумо метавонед ки занг бизанед ба ҳам тариқи ватсапӣ, ҳам тариқи телефонӣ занг занед, ба суолҳои ҳуқуқии худ ҷавоб бигиред. инак мо шурӯъ мекунем аз он ҳодисае ки дар метрои Москав рух дод дирӯз. ду бачаи тоҷик, ду ҷавони тоҷик ду полисро заданд. баъзе тоҷикони худамон танқид мекунанд, таҳқир мекунанд онҳоро. ман фикр мекунам ки ин албатта ин аз рӯи адолат ҳам нест. мо аз он сарчашма мегирем, бояд бигирем ки аввали онро мо намедонем ки чӣ кор шудааст. ягон каси девона, ягон каси солим гӯем ин корро намекунад. худ ба худ ин корро намекунад. меравад ки як полисро худ ба худ раваду аз дурӣ даваду занад. аввалаш нест, фақат ҳамун ҷое ки полисро задагӣ ҳаст, ҳамонро нишон додан, тамом. ҳама одамҳо бад шуда наметавонанд, ҳамаи полисҳоям бад шуда наметавонанд. баъзе вақтҳо мешавад ки аз ҳамун хадди қирмиз мегузаранд. ҳамин худи полисҳо, на ҳамашон, хеле кам ҳастанд, албатта мегузаранд, ягон гапи хато мезананд, ягон таҳқир мекунанд, ё ба модар мерасанд, ба падар мерасанд ки на ҳама виҷдони мардум мебардорад ин гапро. барои ҳамун пеш аз таҳқир кардан бояд каме фикр кунем. дар ҷои он фарзанди шумоям шояд ки шуда метавонад. ба шумо аз ин баъди ин рӯйдодҳо чӣ гуфтанӣ ҳастам? редҳо хеле шадид мегузаранд. бе ин ҳам пас аз шаҳрвандони тоҷикистон ки дар истраи навоҳии Москав бо як дастачӯби калон зада куштанд, барои 70 000 буд, чанд ҳазор буд зада куштанд. ман намедонам, ранги кино буд вайда, чӣ хеле ваёя ягон кас маҷбур кардааст, чӣ хеле ки ман фикр намекунам ки ба ҳамин ҳодиса ягон одами солим раваду худ ба худ як киса занад. медонанд ки аз таги замин ҳам бошад пайдо карда мебароранд ва ба гурехтан даже успед намекунад. барои ҳамин баъди ҳамин редҳо хеле шадид мешаванд. он редҳо ҳам шадид шудагӣ буданд пас аз полисе ки задан. он дар навоҳии Москав буд, яъне Московская област буд. анакнун мегузарад ба Москав. пас аз ин полисе ки задан, одамое ки ҳуҷҷат надоред, одамое ки дар ҷойҳои мисол ғайриқонунӣ зиндагӣ мекунед, яке кор мекунед, хеле эҳтиёт бошед ё худатонро ба қонунӣ гардонед ҳуҷҷатҳои худатонро. ин ҳатто як депутате ки дар назди масҷиди проспект мира як кампири қариб 70 соларо ба чашмаш ҳамун газови баллончи, персови баллончи кати зада буд. ваям хиёл кард ки ҳамун тоҷик аст ё узбак аст, бо тоҷикону узбакон ҳар коре ки мешавад куни ҳеҷ гапе надорад, не ки дар дасти одамош ғалтид, дар дасти мардуми чечен ғалтид, дигар ба халосгар зор шуд. не ки ҳар вақт ман ҳамин рӯз кати ҳамон нонфурӯшҳо суҳбат кардам дар он ҷо. онҳо гуфтанд ки чӣ ҳар вақт меомад ҳамхе таҳқир мекард, ҳар гап мезад, пул ҳам мегирифт. гуфтанд ҳамонҳо гуфтанд ҳамин рӯз ман бо нонфурӯшҳо. лекин ҳаминат ҳайрон шудам. мана имрӯз дар дасташ ғалтид. ман намедонам ки чӣ намедонам, инаш ба инаш, инаш ба инаш тоғрӣ намегирад. яке мегӯяд ки яке баъд мебинад, яки дигараш мегирад мезанад полисро задан. ин мисол одами солим шояд ки ин корро накунад. ягон одами солим худ ба худ рафта полисро назанад. ҷавоное ки хунои гарм дорану нав омадагӣ ҳастанд, фикр мекунанд ки инҷа ягон шаҳри бедарвоза аст, хеле иштибоҳ мекунанд ва ба калонҳо як хоҳиш мекунам ки ҳамин камтарак то хомӯш шудану то вай шудан, як камтарак контрола бар болои ҷавонҳо ҷиддитар бинед. хусусан ҳамун тентакое ки мисол кати шумо чӣ мекунанд, зиндагӣ мекунанд, онҳоро каме дар контроли худ гиред, камтар насиҳат кунед ки шояд ки
панд шавад ба онҳо, зеро ки ин коре ки дирӯз рух додагӣ буд, ин аз ҷои як мисли Бетмен аз дурӣ давида зад, Мелиса парид рафт, дигар яктаи дигаш дигар ҳисобаша гум кард. ин хеле як ба ҳама зарба мешавад. Акнун дигар сар мешавад, дигар як ваёи сахт сар мешавад, редҳои сахт сар мешавад. Аллакай приказам додагистан, оли аниқ мешавад. Шанбе якшанбе гузарад, аллакай рӯзи душанбе аллакай аниқ мешавад. эҳтиёт шавед бародарон, эҳтиёт кунед. ягон вақта ҳамин ҷиноят наравед. кӯшиш кунед ки ба ҷиноят даст назанед. шумо дигар метавонед ки аллакай чанд занг задааст, шумо метавонед ки занг бизанед, ба суолҳои худ ҷавоб бигиред. бародаро, ман телефони ман гирон кардагӣ аст. Ман ҳамин гапро гуфтанӣ будам ки камтар контрол кунеду ва агар шавад, хубтар шавад, аз чӣ буроед? аз ҳудуди шаҳрҳои калон камтарак дур шавед, ягон ҷо дамгирӣ равед. Туркия дамгирӣ равед, ягон ҳафтае дам гирифта биёед, хубтар буд, зеро ки ҳама билетҳо арзон ҳастанд. барои ду кас як ҳафтаина билет туда обратно, билети туда обратно плюс гостиница, хурду хуроб, страховка барои ду кас ҳамагӣ 15-20 ҳазор меғалтад. ягон чиз шумо сарф намекунед. шумо фақат ҳамон билет меред, ҳамон туроператор турпоездка мегиред, тамом, халос. ҳамон шумо самолёт меред, ба самолёт савор мешавед, дар он ҳамон шаҳре ки шумо меред, аллакай шуморо пешвоз мегиранд, ба мошинҳои худ мешинонанд ва ба ҳамон отеле ки ҳаст ҳамонҷо мебаранд. ҳамон отеле ки ҳаст дар он ҷо мебаранд, медароед, регистратсия мекунед, хоб мекунед, мехӯред, тамошо мекунед, истироҳат мекунед. ҳавои салқин аст, ҳавои хуб аст, тамом мебиёед, тамом. ин ҳамин тавсияи хуби ман ҳамин, хусусан ба касоне ки ҳуҷҷат надоред. марҳамат дарҳо кушода аст. хай Туркия ҳам наравед, метавонед Озарбойҷон равед, метавонед ки Тоҷикистон равед, сафар кунед, биёед, як падару модара хабар гирифта биёед, то ҳамин хомӯш шудани ҳамин гапу чапҳое ки айни замон гирди ки муҳоҷиро рафта истодааст, хеле шадид мешавад, хеле шадид мегиранд. ҳатто раиси ҷумҳур Владимир Путин дар баромади шудаи худ гуфта гузашт ки ҷиддӣ мегирем мигрантҳои мо, хеле ҷиддӣ мегирем. Намедонам зери ин коса як нимкосае албатта ҳаст, аниқ мешавад дар мурӯри замон. ба ҳар ҳол чӣ кунед? худро эҳтиёт кунед. инак мо шурӯъ мекунем ба зангҳо. метавонед ки занг занед. камтарак ҳамона пас кунед. бародаро, зангзанӣ сар кунед, зеро ки нанависед. ба навиштаҳои шумо ман ҷавоб намедиҳам бародаро. фақат нависед, фақат занг занед. аллакай 744 та сообщение омадааст. 3 касози занг зад, бахшиш набардоштам вақти гапзанӣ кардид. баъд одамое ки патент кардагӣ ҳастеду трудовой договор надоред, бародаро, трудовой договор кунед ки аз 1 март дигар он тараф аннулировать кардани патентҳоро сар мекунанд. аз 1 март аллакай сар мекунанд, зеро ки 60 рӯз мегузарад. аз приказ баромадагӣ буд ки аз 29 декабри соли 2021 приказ карданд, приказ таҳти 926 хато накунам, ки дар муддати 60 рӯз касоне ки патент доранд, патент гирифтанд, бояд ки якта уведомление супоранд, яъне трудовое соглашение супоранд, бурда ба МВД супоранд. ҳамин рӯз ман бачаҳоя гуфтам, ба сахро намесупоред бародаро, дар ҷое ки регистратсия кардагӣ ҳастед, ҳамон регистратсия хушрӯ нигоҳ кунед. вақте ки МВД меравед, шумо мепурсанд ки дар инҷа зиндагӣ мекунед, гӯед ки ҳан зиндагӣ мекунам. ҳамин рӯз дирӯз як бачаҳоя равон кардем, ё дирӯз буд, ҳамин рӯз буд, равон кардем ва ё гуфтанд ки ту дар инҷа зиндагӣ намекунӣ, гирифта 5000 штраф карданд. ҳамхелӣ 5000 штраф кардан. бароям эҳтиёт шавед, ақаллан бинед ки шумо дар куҷо регистратсия кардагӣ, дар интернет дароед бинед, ҳамун дар интернет ҳам бинед ки дар наздаш чӣ ҳаст, кадом метро ҳаст, кадом дом ҳаст, чӣ ҳаст аслан. ҳамун яхе одамоя да мойка регистратсия кардагӣ, яхе одама да ҳамин пятёрочка, мисол гӯем,
регистратсия кардагӣ вай даже намедонад милисаҳое ки дар он район зиндагӣ мекунанд ё кору фаъолият мекунанд ҳама тоҷикоя медонанд мегӯянд ки дар инҷа чӣ ҳаст ҳичи гуфта натавонад агар мегӯянд ки значит ин ту дар инҷа зиндагӣ намекунӣ мегиранд як штраф мекунанд эҳтиёт шавед бачаҳо аз ҳамин сабаб эҳтиёт шавед ки патентотон аннулировад ки шуд шумо як сол патент гирифта наметавонед бефоида ҳамхеле бо нелегал баҷо шуда мегардед дар бади ҷонатон мезанад ҳамхеле гаштан бародарон хоҳиш мекунам нанависед занг занед хоҳиш мекунам ки занг занед ё дар чат нависед ки ман бубинам ки шумо чӣ нависта истодед алло ва алайкум ассалом ва алайкум ассалом ташаккур алло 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 гап занед бародар овозатон гум шуд куллан гум шуд алло давай салом алейкум ва алайкум ассалом умедворам шумо соат хуб бошед як савол аст маки бахтовар бошад хоб регистратсия тамом мешавад 3 моҳа буд вақте ки ту ин боро месупорӣ вақте ки задешка мешави ягон шумо медонед ки мисол 1001 проблемай аз байн 10-15 рӯз мегзарад масалан баъд регистратсия тайёр мешавад уже дар байн як 10 рӯз ё 15 рӯз ҷои холигӣ мемонад хеле хоб ҳамид ягон мушкилӣ намешавад патентатон супурдагӣ бошад ягон мушкил намешавад бародар не патент регистрация уже гирифтагӣ не ки дар ҳамин байни ду регистратсия уже ҳеҷ гапе нест ина ҳеҷ кас аҳамиятам наметиҳад шумо ҳамин регистратсия гирифтед дига шумо ӯ ҳамон одаме ки ба шумо регистратсия кард ба калаи ӯ хоб саволи дуюм буд ки барои трудовой договор масалан бисёр бачаҳои тоҷик хай медонем ки масалан патент мегиранд барои раҳору масалан барои милисаҳои сусу ҷое ки надоранд масалан раванд дар он ҷо трудовой договор гиранд ҳамира як рӯшанӣ медоҳед масалан як ҷо гиранд трудовой договора барои гирифтан дар ҷое ки кор ва фаъолият мекунанд ва частные лицо юридические лицо фарқе надорад бояд ки бо ҳамон як трудовой договор ё трудовой соглашение кунанд приложении номери 5 трудовой договор уведомление нависед худаш бланкош мебурояд ҳамна метавонед ки ба дастӣ пур кунед ё ба компютер пур кунед баред супоред образецҳош ҳам ҳаст частни лицоям ки бошад ҳамон одам бояд ки трудовой договор карда ба шумо диҳад як оиле ки ночиз нависаду қират кунад тамом не ва мушкилӣ надорад приказ приложение номер 5 нависед аз трудовом договоре ҳамҷа мебурояд образецаш мебурояд хоб фаҳмо баъд як савол дорам акад ира баъди барнома иншалло агар як мақсад вақтатон шавад ё ки шумо адресу нагӯед мақсад мо чишон рости гап айни замон адрес надорам одамое ҳастанд ки намехоҳам ки мо ягон адрес дошта бошем чиз хайр худо насиб карда бошад агар ягон ҷои адресак меёбем пайдо мекунем аз ин пас чӣ мекунем пулакӣ мешавад ҳамаша гӯем ройгон намешавад дар адреси ки кушоем агар просто ҳамхеле хоҳиш ҳамхеле шуд ки набояд ки ройгон ёрдам кунем не қабул мақсад шуморо фаҳман дар кора мақсад ягон каси як айтисият бароварда наметавад шумо зиндагӣ дорад масалан зан фарзанд писусу қабул шутоби масалан дар мо як чӣ гум як юристи дар кора ки муҳоҷирода ёрдам кунам масалан пулакиам боша ҳеҷ гап не иншалло ҳамин моҳ давода дорам
худо насиб карда бошад аз моҳи март ягон офис мекушоем, офиси мисол офитсиально бошад, ки мардум биёяд офитсиально, ҳамаша офитсиально мекунем, ки мисол ягон подводни камни гуфти гапон набошад, ҳама чиза ошкор карда мегузарем. ва худо насиб карда бошад, ният дорам, ки дар офис духтурои бепул дар як ҳафта як бор омада ба мизоҷон, ба ҳамин мардуми тоҷик, ба шаҳрвандони Тоҷикистон, фарқ надорад касе аст нест, шаҳрванди Тоҷикистон бошад, ройгон як машварат диҳад. хуб, ташаккуру зиёд ба шумо. озод бошед. майли хуб. 47040600 аз нав занг занед. аз нав занг занед, ҷавоб медиҳам. агар дида алло. алло, салом алейкум. ва алейкум ассалом. як чиз пурсам бародар. бошад. ҳамин ман чи республикаи Башкиртистон, Россия, Башкиристон ба патент дорам. хай. Ана паспортни стол рафтам. гуфт ки трудовой договор биёр гуфт, баъд прописка мекунам. баъд чиз да як ҳамон техсервис трудовой договор чиз кардам, абрузаша интернет гирифтам, чиз кардам, бурдам додам, МВД ҳамон Уфа роҳӣ кардам, рафт. аввал ҳозир ман дилам Санкт-Петербург рафта патенти нав карда, Санкт-Петербург кор кардам. унҷа ҳам меред трудовой договор, унҷа перерегистратсия мекунед, баъд меред ягон ҷо кор медаред, кор кард охир баъд да унҷа не аз они башкир да унҷа трудовой нав мекунед. не ина расторгнут карда равам ёки расторгнут накарда равам мешавад? расторгнут кунед накунед фарқ надорад, ваям расторгнут худашон ҳам карда метавонанд, худи кордиҳанда ҳам карда метавонад. ба ҳар ҳол бо розигии тарафайн расторгнут кунеду равед. онҷа рафта прописка кардаст, не бепатент трудовой договор карда мешавад, мебаред патент споридам? не бубинед да, трудовой договор гирифтан основание дар кор, основание патент мешавад ё РВП мешавад ё ВНЖ мешавад, фаҳмиде? фарқ надорад, ё гражданство мешавад. охи просто так да шумо ягон кас трудовой договор намекунад, зеро ки чиз вақте ки трудовой договор мекунад ва аллакай уҳдадор мешавад, ки шумо ойликатон натиҳад, уҳдадор мешавад, ки чиз спорад, налог спорад. барои ҳамин трудовой договор на основании патента РВП, ВНЖ и гражданство делается, или удостоверение без гражданства гуфтани одамо ҳастанд, одамое ки ҳичи надоранд, удостоверение гирифтани. юрист дига чиз кардем, пас мегам юрист мегӯфт ки ҳозир дар вақти чиз چی گفته در وقت چیز؟ برادر یک چیز آدم گفت که در وقت پتنت سپاریدن پتنت نو اگر трудовой договор نداشته باشید 10,000 штраф میکنند جریمه. چقدر شما трудовой договор کهنه‌تون که میبرید уже از یک جا به یک جای دیگه اومده؟ значит расторгнут накарда равам беҳтара бачкам. خیر расторгнут накарда ҳам равед мешавад, ягон мушкилӣ надорад. ягон мушкилӣ надорад. баъза даниба ҳаст уҷа. баъза даниба албатта ҳаст, бале. май раҳмат бародарам. маълаш. раҳмат миннатдор. раҳмат. چی خیلی شد؟ برادر 6722 از نو زنگ زنه. این چی خیلی شد که برداشتم کشتید یا خودش مرد؟ 6722 از نو زنگ زنه. الو. و علیکم السلام. تشکر. خب پدرم برادرم روسیه
خدمت میخوام که مقصد چیز کنم آژانس یعنی خیلی میشه مقصد اگر اون رو چیزی دوره که مقصد через я одам кадестам دیگه телефоношо намебарад. падаратон гражданин астанд? гражданин бошанд, агар як одами дига дар шумо чӣ лозим аст? чикор кунем мақсад ҳозир нигоҳ кунед, шумо ягон ҳуҷҷат гирифтед тариқи падар? чизома туғри кард чи надорад? документотонро ҷамъ кардод тамом, правильно? документҳо дар даст доред? она бы гуфт ки смс пара аввал 2021 охирон нушта гуфт ки чиз мешавад духтура пухтура ҳамаша худо мекунам 2022 нашид мақсад 2022 бародарҷони азиз, нигоҳ кунед, шумо ҳоҷат ба ягон пасренинг масренинг надоред. шумо ҳозир дар куҷо қарор доред? дар Москва чизда метро фили дар Москва ки супуред, фаҳмидед? ҳуҷҷатҳоятонро, ҳуҷҷате ки шумо дар даст доред вай ҳуҷҷат дигар ба кор намеравад, хусусан ҳуҷҷати духтур. ҳуҷҷати духтур ба кор намеравад. шумо бояд ки чӣ кунед? ҳамон ҳуҷҷати духтураша равед дар худи Сахарова аз нав супоред, аз нав бигиред. дигар ҳичи нест дар онҷа. госпошлина ин чизоя ҳамаш дар даст доред. ай куҷо гирифте? ай Сахарова рафте гирифте, тамом, дига талон гире рафта, тамом. талона акун Сахарова ҳама вақт наметиҳаду, баъзе вақт метиҳад. ҳозир бародарон, касоне ки гражданство месупурад дар Москва, Московская област, талона электронӣ гирифта мешавад. дар он ҷо надода истоданд. 49 бародарҷон, ҳозир гап зада шавам, занг занед. электронӣ шудаги, электрони камтарак компютера фаҳмидан дар кор, камтарак программаҳоша фаҳмидан лозим. зеро одамое ки намефаҳманд, хато мекунанд ё истифода мекунанд, камтарак мушкил мешавад. ба худи манам камтар аввал ба танқисӣ буд, камтарак натавониста будам карда. Не тавонистаму, чанд бор ошибка мебиёяд. ошибка мебиёяд ки ина исправит кун ва исправит кун, ина исправит кун ва исправит кун гуфта. ба ҳар ҳол як пеши ягон одаме равед ки тонад карда, хубтараш одаме метавон. ман худам телефон кати кардаги будам рости. одаме метавонистаги телефонам кати мекунад, не ки компютер кати бо осонтар аст. баъд вақте ки шумо ҳуҷҷатҳоятонро мегиред, сканировать мекунед. сканировать карда ҳамаша загрузит карда мегиред, якта ба якта отправит мекунед ва ё дида ки мебурон ки ҳамаш дуруст аст, дар шумо ҷавоб равон мекунанд ки як рӯз барои худ бигир гуфтада. силкаша равон мекунанд, силка ки медаред, соату рӯзаша мегиред, тамом. мақсад мерам ба далча буда уҷа мақсад шумо мефаҳмонам. бале, ҳа. мебаред, месупуред, дига ҳичи надорад. фақат мебарам месупурам видео аввал бояд тамом мақсад. видео месупуред. вақте ки видео гирифтед, 7 рӯз ба шумо вақт дода мешавад ки дар 7 рӯзи корӣ шумо худатона 1 сола, 3 сола, 10 сола ё бисрочни регистратсия кунед. вақте ки кардед, аллакай сразу ба гражданство месупуред. максимум 1 сол мекашад, максимум. а так 7 моҳ, 8 моҳ ба шумо уже соҳиби паспорт шуда метавонед. мақсад видео ина ма бисупурам видео чанд қадам мақсад мегирад? Москва 4 моҳ зиёд мекашад. 4 моҳ зиёд мекашад? бале. 4 моҳ. калом қадиён. майли обод бошед. алон беҳуда я пеши ягон кас наравед, ягон пасренинг, масренинг ҳичи дар кор нест. бародар 49 занг занед, ман ба шумо ҷавоб метиҳам. алло. салому алейкум. ва алейкум ассалом. акай бахтовар навз шумо дуруст, саломотиҳо навз? ташаккур. акай бахтовар, ман як савол доштам шумо. ҳамин саволи ман РВП бисупурдам бурда барои квота получат кардан. квота получат кардан РВП бисупурдед ё заявление на квот бисупурдед? заявление на квота.
Ama bu spordan ve diplom doğram ofisyal firmada kor mekan premier ne hamon cevabış çıkabiliyor tamam çizilmiş adamı. муддати 60 рӯз ба ҷавобаш мебиёд. Агар ҷавобаш ки омад, шумо 1 соли дига вақт дода мешавад ки ба РВП според. Муддати 60 рӯз фаҳмо вақт ован дига хуб моқа. Ташаккур бародарҷон, ман як киси дига ҷавоб диҳам малаш. Дуогӯ бошед. Акун ҳозир ҳамин ин маводу отказ ягон хел отказ биёд. Шумо равед дар списка набошад. Агар 60 рӯз пас ҳамон одамое ки шумо ҳамон вақташ спордагӣ ҳастед, шумо значит қабул накарданд, нагузаштед. Малаш, хоб. Хоб, саломат бошед, дар амони Худо бошед. Бале, Худо бистон. Алло. Алло. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Саломати хуб назик. Ташаккур. Я савол доштем ака. Бошад. мо соли 2019 ака рафтем аэропорт гардона аэропорти Дамадедов. Визамон вақткам буд, хел ном фамилия адиш кардем. Гардонданон фақат иҷада FSM вақтам каге амра чхели проверка кенкам ответ чамид анекша санида бутунем ака. Бародарҷон, дар Тоҷикистон представителои Уральские авиалинии метавонанд доступ доранд, метавонанд ки фаҳманд ки шумо маҳкам ҳастед ё кушода. Фақат аэропорт метавонанд кардем. Аэропорт не, аэропорт камтар дертар мефаҳмад. 3 моҳ 4 моҳ пас мисол обновлённый списока мегирад. барои чӣ ки ман як практика ҳамхелӣ шудагӣ буд, ман худам официальный запрос карда будам МВД официальный ҷавоб гирифтагӣ будам ки мисол шумо тоза кардем гуфта шуморо, шумо дига монеае нест ки шумо даромада натавонед. вақте ки ман ин ҳуҷҷатро ба ҳамон одам додам, дар аэропорти Душанбе гуфтагӣ будам ки ту маҳкам ҳастӣ. барои ҳамон қадар аэропорт Душанбе фақат спискаи обновлённый ба фикрам надорад. 3 моҳ 4 моҳ опоздание кати мегиранд. хеле дар Алфия 120,000 шидами 2020. бародарҷон, афое ки шудагӣ ҳаст, бинед нигоҳ кунед. Афое ки шудагӣ ҳаст, одамое ки омадагӣ ҳастанд, дар як қисме онҳо маҳкам ҳастанд. Дар ППО территория гуфтани чиз ҳаст, як баъза данихи ФМС ҳаст, дар ҳамонҷо маҳкам ҳастанд. регистратсия карда натавониста истодан. Регистратсия мекунам, патент меспурам, патент ба меравам, мегӯям ки регистратсияи ту дар база нест. ҳамхелӣ мегӯям. саломат бошед академ рамад. Не ки ҳамина ислоҳ карда мешавад. ҳамина як мактуб ба главни управление мекунед, главни управление тоза мекунад, ба ҳазур дигар кору фаъолият карда мегардед. ҳамин гуфти гапо ки як сурохие мондагӣ ҳастанд ки мисол шамол медарояд, касал мешавед. Большая Ардинка, дом 16/4, строение 4. 16/4, строение 4. Алло. мешунавед? нафаҳмидам бахшакаҷон. аз Москав адресаш Большая Ардинка, 16/4, строение 4. аз Московская область, Никитский переулок, дом 3. ҳар дуяшон якташ дар Лубянка, яктаи дигаш дар Третьяковская. Лубянка, Московская область, Третьяковская, пешаки метро гӯем, Москва. интернети шумо мурд бародари азиз 6722. умедворам ки фаҳмидед. метавонед ки ҳатто як мактубе равон кунед то ки ҷавоб бигиред, лекин барои мактуб равон кардан бояд ки
шумо паспорте ки доред дар даст нотариальне заверенӣ дошта бошед ва ба заявление нависта равон мекунед ва ба шумо ҷавоби официально метиҳанд, ҷавоби расмӣ метиҳанд ки шумо кушода ҳастед, маҳкам ҳастед ё маҳкам бошед. То кая ки да шумо мисол решение принимат кардагӣ ҳаст ки шумо я маҳкам кардааст. бародаро, ба фикрам одамое ки тариқи интернет занг зада истоданд, интернети ман бошад заиф шуд, чӣ хеле шуд, яке пайдо шуда истодааст, яке пайдо нашуда истодааст, эфирам ҳам хеле мурда истодааст, вы вышли в эфир, эфири гуфта шуда истодааст. Агар мисол ягон саволҳое ки шумо бошад метавонед ки дар ҳамин худи вай нависед, дар экран нависед. Ман кӯшиш мекунам ки ҷавоб диҳам, зеро ки дар экран вақте ки даст мерасад хеле ҳам меҷумад, ҳам хеле мурда дар гирифтан мегирад. Баъд агар суолҳоятон тамом шуда бошад, албатта имрӯз ман кам вапше ба фикрам ки як ноодамӣ шудам гӯем мешавад. дери баъд омадам хона, ваъда дода будам ки соат 8 мебиём. Бисёриҳо аллакай хоб ҳастанд, дар Тоҷикистон хусусан ё вақтҳо хеле фарқ мекунад. хайр, худо насиб карда бошад, худо хоҳад рӯзи душанбе кӯшиш мекунам ки дар хидмати дӯстон бошам. Агар розӣ бошед соати 7 мебароям, ним соат бошад, 40 дақиқа бошад, дар хидмататон мешавам. Ногуфта намонад ҳар вақта он гапе ки мегӯям. Бародарон, мо бисёр ранҷ кашидем, бисёр дарбадар шудем, бисёр азоб кашидем. ба фикрам ки хеле басанда аст ҳамин дарду ранҷҳо. ҳатман ба фарзандони худ як ҳунар ва як забон дар дараҷаи олӣ омӯхтанро фарз ҳисобед. фарзанди эрка ҳаст, фарзанди нохушнобиё ҳаст, касе ҳаст нест, ақаллан як ҳунараки оддӣ бошад, мӯи саргир бошад, сартарош бошад, устои мошин, устои телефон бошад, як ҳунар дошта бошаду ва як забонро донад, бисёр хуб мешуд, бисёр олӣ мешуд, олиҷаноб ҳатто гӯем мешуд. боқӣ дар амони худо бошед. Худо ҳифзатон кунад. Иншоаллоҳ то рӯзи душанбе дуогӯ бошед.